агар шумо мехоҳед ки донед ватсапи шумо ба дигар телефон пайваст аст ё смсҳои шуморо шахсҳои бегона мехонанд ва ё аз дигар телефон мебинанд ки шумо чӣ менависед ва чӣ кор мекунед. Пас дигар ин хел фикр накунед ва зуд ин омӯзишро бубинед. Салом дӯстон. Вақтҳои охир барои мо бисёр паёмҳо менависанд ки ака чӣ хел фаҳмем ки дар рақамҳои мо боз ватсап кушода шудааст ё ватсапи моро ба дигар телефон пайваст кардаанд ва смсҳои моро мехонанд дар имо, телеграм, ватсап, ҳамин программаҳо. Тамошобинони азиз, бо хоҳиши зиёди шумо имрӯз барои шумо ёд медиҳам ки чӣ хел фаҳмед ватсапи шуморо дар ягон телефони дигар пайваст кардаанд, смсҳоятонро мехонанд ё не. Пас хоҳиш мекунам то охири омӯзиш ҳамроҳи ман бошед. Барои фаҳмидан аввал мо вориди ватсапи худ мешавем аз телефони дастиамон, ҳамон телефоне ки ватсап истифода мебарем ҳар рӯз мо. баъд аз дохил шудан ба ватсап бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз. аз тарафи рости ватсап аз боло 3 нуқта дар рӯи он як бор пахш мекунем. баъд аз пайдо шудани ин навистаҷотҳо ба связани устройства ворид мешавем. дидед дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. дар чунин ҳолат бо боварӣ гуфта метавонам ки ватсапи шумо ба дигар телефон пайваст карда нашудааст. яъне ватсапи шуморо дигар кас дида наметавонад. дидед дӯстони азиз. анакнун барои шумо ёд медиҳам ки чӣ хел фаҳмем ки пайваст шавад чӣ хел мешавад. барои ин кор ман барои шумо дар ноутбуки кориам як ватсап насб мекунам. тамошо кунед дӯстони азиз. баъд аз насб кардан ба он барнома ворид мешавам ватсап. дидед дӯстони азиз, чӣ навистаҷоте ки дар телефон буд дар ватсап ҳам ҳамин хел аст. барои ин кор ман аз телефони дастиам ба ватсап ворид мешавам, боз дар ҳамон ҷо ва дар рӯи тамошобинони азиз привязка устройства пайвасткунӣ як бор пахш мекунам. тамошо кунед дӯстони азиз. баъд аз он аз сарангушти худ рамзро ворид мекунам. дар ин ҷо дӯстони азиз чӣ хеле бо диққат тамошо карда истода бошед. вақте аз ноутбук ворид шудам ман QR код пурсида истодааст. мо аз телефон QR коде ки аз ноутбуки кориам пурсида истодааст ба телефон ворид мекунем. ва дидед дӯстони азиз, бо ин кор айни ҳол ватсапи телефони дастии ман ба ноутбуки кориам пайваст шуд. дидед дӯстони азиз, ватсапи телефони дастии ман дар телефоне ки ҳар рӯз ман ватсап истифода мебурдам, бори аввал имрӯз барои шумо махсус ба ноутбуки кориам пайваст кардам. дӯстони азиз, ман ки телефони иловагӣ надорам, якто дар дастам телефон аст, махсус барои шумо дар ноутбуки кориам ин корро карда истодам. дидед дӯстони азиз, пайваст шуд. баъд аз пайвастшавӣ ман барои шумо мефаҳмонам. аз ватсапи худ берун мебароям, маҳкам мекунам ватсапро. анакнун барои шумо нишон медиҳам. вақте ки ватсапи шуморо гӯш мекунанд ё дар ягон рақамҳои дигар пайваст аст, дар телефони дигар насб кардан ва смсҳои шуморо мехонанд, дар ин ҳолат чунин пайдо мешавад. боз шумо вақте ба даруни ватсап ворид мешавед, 3 нуқтаи аз болоро дар рӯяш пахш мекунед. баъд аз он ба связани устройства ворид мешавед. дидед дӯстони азиз, бо диққат бошед. дар ин ҷо ман аз Windows ворид шудам ки чанд дақиқа пеш ин барои ман набуд. дидед дӯстони азиз, бо диққат бошед. дар ин ҷо вақте шумо моделҳои телефони бегона Windows пайдо кардед, дар ин ҷо нишон дод, фавран мехоҳед онро удалит кунед, дар рӯи он як бор пахш мекунед, дар рӯи ҳамон модели телефони бегона як бор зер мекунед. баъд аз он дидед дӯстони азиз, вити тамом. бо ин кор шумо метавонед аз телефони бегона ватсапи худатонро удалит кардед ва бе ягон мушкилӣ бо дили пур ватсапи худатонро истифода баред. ин корро ҳар яки шумо карда метавонед. тамошобинони азиз, вақте аз худатон дилатон пур нест, ватсапи худатонро мехоҳед як бор санҷед, ҳатман ин корро кунед. он қадар ҳам мушкил нест барои фаҳмидан. тамошобинони азиз, ин буд омӯзиши имрӯзаи мо. боварӣ дорам омӯзиш каме ҳам бошад барои шумо даркорӣ буд. хоҳишмандем омӯзишҳои дигари моро тамошо кунед. агар фикру андешае доред, дар шарҳи видео барои мо нависед. то омӯзишҳои навбатӣ, худо нигаҳбон.